ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар ромид бародаро ва пешкаши шумо як ҳавлиро мекунем. Обшигири 16 сотиқ замин мешавад ва 16 дар хона. Бениҳоят хонаи калон мебошад ва табиати ҷошам аҷоибот. Марҳамат сар мекунем. Дар ин ҷо бародаро 4 та хонаи времянка мебошад. худи хона мебошад бародаро, ду ошонага, 10 дар хона дорад ҳамин бино ва мутаассифона калитоша соҳибаш як рӯз пеш гум кардан. Барои ҳамин мутаассифона наметонем дар онуш диромада, хайна ай берун сёбка кардем. Ремонт дорад, якум ошона ремонти замонавӣ дорад, дуюм ошона ремонт надорад. Чӣ хеле ки гуфтем, бино 10 дар хона дорад, 6 таи дига хона дар берун времянка мебошанд. ду ошонага мебошад, 3 та балкон дорад, 4 та коридор ва 3 та подвалам дорад. 2 та ванна туалет, канализатсиям дорад дӯстони гиромӣ. Хулас ягон проблема нест. Свет, обам ҳамавақта, документошам 100%. Марҳамат, ҳозир замини ҳавлия нишон метиҳем. 16 сотиқ замин мебошад ва бародаро, заминша алоҳида харида метавонед. Яъне ки метавонед ба пуррагӣ ҳавлӣ ва хонаро харен, яъне замин ва хонаро харен ва метавонед алоҳида заминшам харидорӣ кунед. соҳибуш заминшам алоҳида мефурӯшад. дӯстони гиромӣ, дар ин ҷо бошад 2 та хонаи времянка. Обши 16 дар хона ҳаст ва ҳозир заминша нишон метиҳем, табиатшам нишон метиҳем. Бениҳоят аҷоибот мебошад. дар ин замин метавонед боғ ё ки ягон хонаам созед. хулас вариантҳои бениҳоят зиёд дорад. ва ҳозир дӯстони гиромӣ, дарёрам нишон метиҳем. Аз назди хона дарё мегузарад. бениҳоят табиати аҷоиб. фикр мекунам гапи зиёдӣ дар кор нестай. хитон ҳамаша дидену шуниден. бениҳоят табиати фораам дорад. шумо ин ҷо метавонед ё ки харен ҳамчун хона метавонед созен, заминша метавонед харен хона созен, ё ин ки ягон тиҷорат, ягон бизнесам ташкил кунед, ягон зона отдиха. барои ин ки ромид дар ҷойгир аст, хито медонед табиати ромид бениҳоят дар дараҷаи олӣ мебошад. ҷойгир аст хона дар ҷамоати деҳотии ромид, деҳаи ромид. марҳамат бародаро. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 16 сотиқ замин, 16 дар хона, 2 ошонага ҳавлӣ, 3 та балкон дорад, 4 та коридор ва 3 та подвал ҳам дорад, 2 та ванна туалет, канализатсия ҳам дорад, свет, об, ягон проблема нест, ҳама вақта мебошанд. документош бошад 100% аст. ҷойгир аст дар ҷамоати деҳотии ромид, деҳаи ромид. заминшам алоҳида фурӯхта мешавад. нархи умумии хона, яъне обши хона 1 миллион сомонӣ мебошад. марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрана, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. мо боша хайру хуш мекунем бародаро. то боздид, барори кор шумода.